дар осорхонаи миллии Тоҷикистон бахшида ба рӯзи ваҳдати миллӣ бо иштироки коршиносон, олимон ва кормандони осорхона таҳти унвони ваҳдати миллии тоҷикон сабақи бузурги тарихӣ конференсияи илмӣ назариявӣ доир гардид. Дар кори конференсияи мазкур ҳозирин доир ба ваҳдати миллӣ сухан гуфта зикр доштанд, ки бо шарофати соҳибистиқлолии кишвар ва ваҳдати миллӣ имрӯз дар ҷумҳурӣ сулҳу субот, тинҷию оромӣ ҳукм фармост. Бо ин ҳуҷҷати сарнавиштсоз миллати тоҷик тавонист, ки фаъолияташро дар тамоми соҳаҳои мамлакат бароҳ монад. Ваҳдати миллӣ дар баробари истиқлолият арзиши муқаддасу бебаҳои ҷомеа ба ҳисоб меравад ва пешрафти ҳамаҷонибаи тамоми соҳаҳои ҳаёт, беҳтар шудани сатҳу сифати зиндагии мардум, ободии ватан ва ояндаи давлати соҳибистиқлол ва давлатдории миллиамон бевосита ба ваҳдату ягонагии халқи Тоҷикистон ва сулҳу субот вобаста мебошад. Ҳамчунин қайд карда шуд, ки имрӯз дар осорхонаи миллии Тоҷикистон барои маълумот пайдо кардани насли ҷавони кишвар доир ба даст овардани ваҳдати миллӣ экспонатҳо ва расмҳо аз ҷараёни ба имзорасии созишномаи сулҳ ва ризояти миллӣ ба тамошо гузошта шудааст. худи толори осорхона, экспозитсияи осорхона ин инъикоскунандаи давраҳои гуногуни таърихӣ аст ва экспонатҳои аслие, ки вобаста ба ҳамин мавзӯъ дар намоиш мо ҳастанд, бевосита шоҳиди бевоситаи рӯзгор, осор ва ҳамон давраҳои таърихӣ мебошанд, ки бевосита тамошобинон аз он метавонанд дида намоянд ва ҷаҳони маънавии худро, дониши илмии худро зиёдтару ғанитар намоянд. дар конференсияи мазкур аз ҷониби иштирокдорон дар мавзӯъҳои арзёбии вазъияти имрӯзаи ваҳдати миллӣ дар Тоҷикистон, роҳи мушкилӣ расидан ба ваҳдати миллӣ омили ҳастии давлати соҳибистиқлол маъруза пешниҳод гардид.